من دиректори ширкати сайёҳи сайёҳати Хафткул шодмонпур сангинов ба диққати шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон мерасонам ки ширкати мо иҷозати убури шаҳрвандони тоҷикистонро ба O'zbekiston ва шаҳрвандони O'zbekistonро ба тоҷикистон ҳамчун сайёҳ ба даст овард. Мана ин иҷозатнома барои убури сарҳад аз гузаргоҳи сарҳадии Саразм Ҷартепа ва Фотеҳобод Ойбек. Нафароне ки мехоҳанд ба ҷумҳурии O'zbekiston сафар намоянд, бояд бо худ ҳатман маълумотнома дар бораи гузаштан аз ваксинатсия ё ин ки надоштани вируси COVID-19 бояд бо худ дошта бошанд ва барои боз ҳам саҳеҳтар гирифтани маълумот ба ширкати сайёҳии мо бо рақамҳои телефони 93 507 69 00 90 432 69 00 муроҷиат намоянд. мо дар хизмати шумо.